Салому дуруд, дӯстон, бо шумо ҳастам Салим Султонзода дар канали Паймон Лайф. Умедворам, ки ҳамагӣ хубу саломат ҳастед. Бисёр узр мепурсам, ки бо сабабҳои техникӣ мо каме дер кардем, оғози барномаро як 7 дақиқа дер кардем. Ин мавзӯи милисаҳо воқеан мушкил аст ва мушкил пеш меравад. Хай, ба ҳар ҳол, хаста набошед. Умедворам, ки ҳамагӣ хубу саломат ҳастед. Чӣ хел ки ҳамаи дӯстон шумо медонед, ҳафтаи як бор мо чанде аз масъулоне, ки дар расонаи Паймони Миллии Тоҷикистон сару кор дорем, барномаеро ташкил мекунем дар оиди ин ё он мавзӯъ, ки вобаста аст ба ҳамун шабу рӯзи ҳаёти мо, ҳаёти Тоҷикистон, кишвари азизи мо, ва то ҷое коршиносон, таҳлилгаронро даъват мекунем, то оиди ин масъала фикру назарашонро гӯянд. Ин тасмим, албатта, ки як тасмими худҷӯш аст ва умедворам, ки оянда низ ин давом меёбад. Ва барои давом додани ин кори мо, албатта, кӯмаку дастгирии шумо низ лозим аст, яъне обуна шудани шумо ба ин канал, гузоштани лайк ва фикру назарҳои худ, чунки ҳар як лайки шумо, ҳар як обунаи шумо ин як роҳест барое ки як нафари дигар бо ин канал, бо ин барнома шинос шавад ва бо ин барномаро тамошо кунад ва фикру назарҳои моро гӯш кунад. Албатта, дар ин ҷо мо афкору андешаи худро ба миён мегузарем ва инчунин мехоҳем назари мардум, назари шумо, тамошобинони азизро низ бигирем, то бифаҳмем, ки мардум чӣ мехоҳад ва дар чӣ дард дорад, дарди дилаш чи аст, аз чӣ умед дорад, бо чӣ рӯз мегузаронад, чӣ хел ният дорад, орзу дорад, то ояндаро чӣ хел мехоҳад бинад ва то Паймони Миллии Тоҷикистон қадамҳояшро ба сӯи мардум, ҷониби мардум бештар ва бомақсадтар гузорад. Ҳоло мавзӯи имрӯзии мо, бародарон, дӯстон, хоҳарон, падару модарони азиз, мавзӯест, ки хеле доғ аст, мисли дигар мавзӯъҳое, ки мо дар барномаҳои гузашта медидем. Имрӯз мавзӯи мо мавзӯи милитсияи тоҷик аст. Бале, мавзӯи милитсия ё ҳамин чӣ хеле ки мо дар забони мардум мегӯем, милисаи тоҷик ва эътимоди мардум ба он. Оё чӣ ҳол дорад ҳамон эътимод, дар кадом сатҳ ҳаст? Умуман милитсияи тоҷик дар кадом вазъ қарор дорад ва барои иҷрои вазифаҳояш, иҷрои ӯҳдадориҳояш пеши мардум оё муваффақ аст ё не? Оё ин ниҳоди, ки яке аз ниҳодҳои асосӣ дар як давлатдорӣ аст ва бояд ки тартибу тартиботу қонунро дар иҷрои қонунро таъмин кунад дар кишвар ва вазифаи аз ҳама асосиаш ҳифзи ҳамин сокинони ҳамин кишвар аст, дар кадом вазъият қарор дорад ва он ислоҳотҳое, ки мебоист мешуд болои ин вазорат ва ин ниҳод, бо чӣ анҷомид ва алалхусус эътимоди мардум ба ин ниҳод, яъне мардум ба милитсия эътимод дорад ё не? Оё мардум метавонад пеши милиса биёяд, дарди дилашро гӯяд? Оё метавонад милиса ба мардум ҳамчун як ғамхор муомила кунад? Оё мардум дар навбати худ оё метавонад дар чеҳраи милитсия ҳамчун як пуштибони худро бинад? Мехостем оиди ин мавзӯъҳо гап занем. Мавзӯъ бисёр, воқеан, мавзӯи ҳам, чӣ хел гӯям, ҳам дарднок аст, ҳам як мавзӯе аст, ки бисёр печида аст. Бародарон, барои чӣ ин ҳарфҳоро мегӯям? Чунки мо наметавонем бо як ҳарф тамоми ин ниҳодро баҳо диҳем. Бале, дар кул мо метавонем гуфт, ки ин ниҳод ба ин корҳо муяссар шудааст ва ба ин корҳо даст мезанад, аммо мо наметавонем ҳар як нафаре, ки дар ин ниҳод сару кор доранд, кору фаъолият мебаранд, гӯем, ки ҳамаи инҳо як намуд аст. Мо наметавонем. Барои чӣ? Чунки чӣ хеле ки мо мебинем, дар ҳар як ниҳодҳо мардум ва масъулон гуногун ҳастанд. Яке бо дили соф кор мекунад, яке мехоҳад бо як ғаразҳои шахсии худаш даст ба он кор задааст ва умуман Дар ниҳоди милисия, дар ниҳоди Вазорати корҳои дохилӣ ин алалхусус хеле бармало равшан аст. Ҳоло дар хеле ки дар дигар барномаҳо ҳам аст, имрӯз ҳам мо дар ин барномаҳо меҳмононро даъват кардем, фаъолони сиёсиро, ки аз дидгоҳи худро пешниҳоди шумо мекунанд. Мо ҳоло мехоҳем бинем, ки ин меҳмонони мо чӣ дидгоҳҳое доранд, чӣ назару андешаҳое доранд. Ва дар навбати худ, чӣ хеле ки дар аввали барнома гуфтам ман, дӯстон, шумо низ назари худ, дидгоҳҳои худро зери ин навор гузоред, то мо фаҳмем ва аз тарафи дигар санҷем, ки муомилаи мардум, назари мардум, андешаи мардум нисбат ба ин вазорат, ба ин ниҳоди муҳими давлатӣ, яъне ба милитсияи тоҷик чӣ гуна аст. Дар таърих мо мебинем, ки милитсияи тоҷик аз солҳои, мисол, ҳамин омадани болшевикон ё ки гӯем ҳамон давлати Шӯравӣ, яъне ҳамин милитсияи тоҷик асоси худро гузашт. Аз ин пеш дар давраи Аморати Бухоро низ миршабҳо буданд, яъне ҳамон афроде, ки шабона, мисол, мардумро, яъне дар шаҳру навоҳӣ, мисол, дар шаҳру дигар минтақаҳо, яъне оромии мардумро таъмин мекарданд. Онҳоро миршабҳо мегуфтанд ва дар замони Шӯравӣ онҳоро ном ниҳоданд милитсия. Милитсия ба забони русӣ, баъзан дар забони мо шуд милиса ва баъд аз истиқлолияти Тоҷикистон ном гирифт милитсия. Аммо баъдан ва ҳоло ҳам дар раванд аст, то ҳукумат кӯшиш дорад, то ин ниҳод, яъне ҳамин милитсияи тоҷик, номашро иваз кунад, яъне табдил шавад ба полис. Полис, аз милитсия ба полис, агар ба забони русӣ гирем, полиция. Яъне ҳоло ҳукумат ва умуман Вазорати корҳои дохилӣ мехоҳад ҳамин ислоҳотро роҳандозӣ кунад ва инчунин номашро низ иваз кунад, номашро аз милитсия ба полис гузорад, хеле ки дар аксар давлатҳои пасу шӯравӣ номашро иваз карданд. Ва умуман дар аксар давлатҳои дунё ин ниҳод ном дорад полис, полис. Аммо дар замони Шӯравӣ ки милитсия буд, баъд аз истиқлолият ҳам баъзе кишварҳо номи он милитсияро нигоҳ доштанд. Акнун агар вақте мо таърихро нигоҳ мекунем, таърихи навини Тоҷикистонро, баъд аз истиқлолият то имрӯз, ин вазорат аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон хеле маблағгузорӣ шуд, то дар он ислоҳот ба вуҷуд оварда шавад. Ислоҳот ба кадом мақсад? Мақсади асосии ислоҳот ҳамин буд, ки мардум дар симои милиса, дар симои милиса як ғамхори худро пайдо кунад, то робитаи милиса ва мардум наздиктар ва равшантар ва метавон гуфт як дӯстона бошад. Аммо мутаассифона, агар мо ҳоло ахборотро, маълумотро бардорем, солона то 150 миллион сомонӣ барои ислоҳоти ҳамин вазорат маблағ сарф мешавад, танҳо барои ислоҳоташ. Ҳоло мо хароҷотҳое, ки барои нигоҳ доштани ин ҳама вазорат, умуман бо тамоми ниҳодҳоро намегӯем, фақат барои ислоҳот солона ҳадди ақал 150 миллион сомонӣ маблағ ҷудо мешавад. Алалхусус аз созмонҳои байналмилалӣ низ зиёда аз 500 миллион сомонӣ кӯмак шудааст, то ҳамин ниҳод, то ҳамин Вазорати корҳои дохила ислоҳ шавад. Ислоҳ, яъне мазмуни ислоҳро мефаҳмем, яъне реформа шавад, ислоҳ шавад. Мақсади ислоҳро гуфтем, яъне ба мардум наздиктар шавад, ба мардум ҳамчун як робитаи ҳасана барқарор кунад. Аммо мутаассифона мо имрӯз чиро мебинем? Дар Тоҷикистон мардум дар симои милиса киро мебинад? Дар симои милиса аксар мардуми мо як ниҳодеро мебинанд, ки ҷазодиҳанда аст. Мутаассифона, ман намегӯям, ки тамоми кормандони ин ниҳод чунин ҳастанд. Ин мардум дар ниҳод, дар симои милиса як ниҳоди фасодзадаро мебинанд. Мутаассифона, чунин ҳаст. Як ниҳодеро мебинанд, ки бо шиканҷа сару кор мекунад. Аксари парвандаҳои ҷиноиро кормандони милиса бо зери шиканҷа ба охир мерасонанд, шиканҷа бо ҳатто гузоштани барқ, таҷовуз ба номус ва дигар ину дигар намудҳои шиканҷа болои мардумро айнан ҳамин ниҳод. Поягузорӣ кардааст ва роҳандозӣ мекунад ва имрӯз истифода мебарад ва мардум наметавонад ба милиса ҳамчун ба як духтур, ба як табиб муроҷиат карда. Фарзан, мо вақте ки як ҷо бемор мешавад, мариз мешавем, ғамхори мо табиб аст. Мерем пеши табиб, дардамонро мегӯем, то ҳамун дард, то ҳамун табиб ба дарди мо шифо пайдо кунад. Вақте ки мо як мушкилӣ пайдо мешавад, мушкилӣ ва барои ёфтани роҳи ҳалли он вақте ки ба милиса меравем, худаш пеш аз рафтан ҳафт бор фикр мекунад мардум, ки оё равад ё наравад. Ҳатто дар мардум як мақоле баромадааст, ки корат ба милиса наафтад, ба милисаву прокурор наафтад. Мефаҳмед? Ҳоло инҷо агар дӯстони мо, аз меҳмонони мо дар студия ҳузур дошта бошанд, ҳоло мехоҳам инҳоро низ ба барнома ворид кунед, чун ин дӯстон, инҳо ҳам назари худашонро мегӯянд. Инҷо бародари мо Фарҳод Худоёров ҳастанд ва дӯсти азизи мо Муҳаммад Раҷаб ҳастанд. Агар садои маро шунида истода бошед, салом алейкум, дӯстон, хуш омадед. Алейкум ассалом, зинда бошед, бародар. Хеле хуб, ки шумо ҳозир моро ҳамроҳӣ мекунед дар ин студия. Дӯстон, чӣ хеле ки ҳозир шунида истодед, барномаи мо имрӯзҳо, яъне ҳамун милитсияи тоҷик аст. Чӣ хеле ки мо ҳама медонем, яъне 10 ноябр рӯзи милитсияи тоҷик ҷашн гирифта мешавад ва он ҳам баъд аз истиқлолият ин санаро гузошта шудааст. Пеш моҳи феврал, хато, 6 феврал, 5 феврал, ва ҳоло 10 ноябр ҳамчун як рӯзи милитсияи тоҷик ҷашн гирифта шудааст, ҷашн мегирем ва мавзӯи мо ҳам айнан ҳамин мавзӯъ, яъне милитсияи тоҷик аст ва эътимоди он ба мардум, эътимоди мардум ба ин ниҳод, ба милитсия. Аз нуқтаи назари шумо, оё ҳамин эътимод вуҷуд дорад ё надорад? Яъне мардум ба милиса то кадом ҳад эътимод доранд? Ва ҳоло сабабҳояшро намегӯям, фақат мехоҳам донам, ки ҳоло эътимод доранд ё надоранд. Марҳамат, акои Фарҳод. Салому алайкум ба тамоми бинандаи шабакаи Паёмлив. Назари банда оид ба робита дар он ки оё мардум ба милисаи тоҷик эътимод доранд ё надоранд, ин аст, ки ман бовар дорам, ки ҳадалимкон 90 фоизи мардум ба милиса эътимод надоранд, зеро ки дар ин ниҳод, ин ниҳодро ҳамчун ниҳоди фасодзада ва туҳматгару золим ном баровардааст. Агар ҳарчанд ки ҳамаи ниҳод он гуна нест, вале дар симои 90 фоизи милисаи тоҷик ман шахсан як чеҳраи манфур, як чеҳраи ҷинояткор, як чеҳраи туҳматгар, як чеҳраи золимро мебинам. Ҳам аз нигоҳи, ҳамчун аз нигоҳи қонуни мо назар кунем, онҳо барои ҳифзи манфиатҳои ҷомеа бояд кору фаъолият кунанд, вале мутаассифона ҳамин ниҳод тамоми раванди кори худро барои манфиати шахсии худ истифода мебаранд ва ин ниҳод ҳам ба як ниҳоди мафиёз ё ин ки ба як ниҳоди ҷинояткор табдил шудааст. Ин ошкоро, ман ошкоро мегӯям, ҳарчанд дар он ниҳод ҳастам, мо 10 фоизша дар назар надорем, 90 манфиати шахсии худро аз манфиати миллат, давлат ва қонунҳо боло медонанд, мутаассифона. Фаҳмо, назари шуморо шунидем, бародар, хеле хуб аст. Ҳоло Муҳаммад Раҷаб дар эфир ҳастанд. Дӯсти азиз Муҳаммад Раҷаб, ман ба шумо саволро дигар тавр мегузарам. Ҳоло иҷозати шумо, ҳамон ҳарфҳоро мегӯям, ки чанде дар гузашта, хато накунам, моҳи гузашта аз наздикони шумо аз ҷониби мақомот, вазорати кора даъват шуда, агар хато накунам, зери фишор қарор гирифта буданд. Оё ин рафтор, яъне дар умум рафторе, ки ҳоло мақомот мекунанд, ҳамаи Вазорати корҳои дохила мекунад, яъне бо фишор овардан болои мардум, алалхусус болои наздикони мухолифин ба сабаби фаъолияти, ҳоло оё ин кори онҳо ба назари дигар мардум, дигар нафароне, ки ин шоҳиди ин кирдорҳо шуда истоданд, дар дили онҳо эътимод пайдо мекунад, тарс пайдо мекунад ё як нобоварӣ нисбат ба милиса? Марҳамат. Салому дуруд, салому дуруд ба шумо, бародар Салмони Салимзод ва бародар Фарҳуду Худоёров ва дӯстону бародароне, ки моро дар ин прямой эфир, дар ин пахши мустақим тамошо мекунанд. Албатта не, албатта савола дар, яъне, як ҷавоб дорад, ки нисбати ин корое, ки масалан кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё ки амнияту дохила мекунанд, баръакс, натиҷаи акс метиҳад. Ин як нобоварӣ, хеле ки шумо гуфтед, мардум чанд бор фикр мекунад, баъд як қазияи пеш, масалан, ба пулис менависад ё ки ба суд менависад. Ин, яъне, 100% маълум аст, ки як ҳисси нобоварӣ нисбати байни мардум ва байни кормандони ҳифзи ҳуқуқ вуҷуд дорад. Ва ин назарсанҷӣ ё ки радабандие, ки як созмон ба номи Галлуп, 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 агар дуруст талаффуз карда бошам, як назарсанҷӣ кард, гӯё ки дар кулли ҳамин дунё ё ки дар кулли, шояд ки дар минтақа бошад, дар минтақаи Осиё бошад, аз ҳама эътимоди зиёдро пулиси тоҷик, яъне милитсияи тоҷик, кормандони ҳифзи ҳуқуқ соҳиб шуданд. Албатта, мо медонем ва ҳамчун соҳибони қазия, ҳамчун, яъне, мухолифин мо медонем, ки ин радабандӣ ё ки ин, яъне, баҳодиҳӣ, албатта, баҳодиҳӣ мунсифона, одилона нест, чунки нафароне, ки зиндонӣ доранд, нафароне, ки масалан дар муҳоҷирати меҳнатӣ ё муҳоҷирати сиёсӣ ҳастанд, хуб медонанд, ки ин баҳодиҳӣ мунсифона нест, ғайриодилона аст. Ва мо ҳатман тамоми ҳаракату кӯшиши мо, кӯшиш карда истодем, ки ба ин созмон бинавирасонем ва тамоми вазъиятҳое, ки дар Тоҷикистон гузашту шуд, қонуншиканиҳо, сӯистифода аз мансаб, сӯистифода аз қонун, сӯистифода аз ҳуқуқе, ки аз ҷониби кормандони, бисёр мехостам кормандони ҳифзи ҳуқуқ гӯям, валекин таҷрибаҳо ҳамин хел нишон дод, ки гӯем, ки кормандони нақзи ҳуқуқ. Воқеан, ҳамин дар тӯли ҳамин 30 соли раҳбарияти Эмомалӣ Раҳмонов ва дигар, масалан, муовинону муаллифони қонунашу муаллифони ҳуқуқу ё ки бигирем, ки бахусус улони Вазорати корҳои дохилаву амният нишон доданд, ки воқеан инҳо кормандони ҳифзи ҳуқуқ нестанд, кормандони нақзи ҳуқуқ ҳастанд. Бубинед, барои як лайк як нафара 5 сол зиндонӣ кардан ё ки масалан барои тухмзанӣ, як фарҳанги оддӣ аст дар сиёсат, ё ки барои митинг кардан, агар ҳадди ақал 100, 150 оиларо дар Тоҷикистон боздошт кардан, 3 рӯз, 4 рӯз, зиёдтар, камтар, аз ҷумла худи ман, ки ҳоло бо шумо суҳбат мекунам, гап мезанам, прямой эфир бо дӯстон, падарам, модарам, апаам, хоҳарам, яъне дар панҷ нафар одами оқилу болиғ ва се нафар кӯдакро боздошт карданд барои 3 рӯз, 4 рӯз, яъне маҳкам карданд, озор, азият доданд. Ва баъд аз ин нома навистем ва масалан созмонҳо овоз баланд карданд, навиштанд ва ҷавобашон доданд. Ин албатта як намунаи бад ва як нобоварӣ аст нисбати кормандони ҳифзи ҳуқуқ. Албатта, мо ҳатман тамоми кӯшиш ва тамоми ҳаракатҳо кардем ва мекунем, ки ба ин созмонҳое, ки аз як тараф созмонҳо масалан мегӯянд, менависанд Тоҷикистона ҳамчун як кишвари диктаторӣ, кишвари нақз, ки аз ҳама бисёр озодиҳои динӣ нақз мешавад. Журналистҳо дар зиндон, блогерҳо дар зиндон, сиёсатмадорҳо дар зиндон, рӯҳониҳо дар зиндон ва аз як тарафи дигар ки яъне эътимод ба мардум ё ки эътимоди мардум ба кормандон аз яъне дар радаи аввал қарор медиҳанд. Ин воқеан яъне зид ҳаст, мухолиф ҳаст, нақз ҳаст, ки аз як тараф созмонҳои бонуфузи ҷаҳонӣ, масалан комиссияҳо ё ки зер тобеаҳои Созмони Милал ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро танқид мекунанд, ҳушдор метаҳанд, ё ки департаменти вазорати корҳои хориҷӣ ё ки дигар созмонҳои бонуфузи дунё вақте мегӯянд ки Бузургмеҳр Ёрова озод кунед, Муҳаммадалӣ Ҳайдова озод кунед, дигар журналистонро озод кунед, ҳама ино озод кунед ва дар ахир мебиёд ин созмон бо шояд ба факту далелу бурҳони дурӯғи ҷониби режим ё ки ҷониби ҳукумат мегӯянд ки Тоҷикистон дар радаи аввал аст, дар радаи аввали яъне боварӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё ки бо милиса ё бо полис. Ин воқеан яъне ғайримунсифона ва ғайриодилона аст. Овози шумо нест, бародар Салмон. Овози шумо нест ба ман. Овози ман ҳастак? Мутаассифона овози шуморо надорам ман. Бале. Бале. Шумо хоҳиш мекунам суҳбатро давом диҳед, ман бори дигар хориҷ шуда ворид мешавам. Бале. Овоз ҳаста? Эфир ки мустақим аст, Эфир ки мустақим аст, баъзе камбудиҳои техникӣ. Ҳоло ман чӣ гуфтанам? Аз рӯи ин ҳарфҳое ки ҳоло бародар Муҳаммад Раҷаб гуфтанд, яъне ки як ниҳод, як созмон дар байни тамоми гӯем ҳамин милисаҳои дунё милисаи тоҷикро аз ҳама дар ҷои аввал гузоштааст, гӯё ки эътимоди мардум болотарин аст. Ҳоло сабабашро ман ба шумо шарҳ медиҳам. Сабабаш ин ки вақте ки як давлат низоми диктатурӣ мешавад, мардум ҳарфи дилашро гуфта наметавонад, чунки агар ӯ вақте ки ҳарфи дилашро гуфт, оқибати кори ӯ паси панҷара меравад мешавад ё маҷбур аст як тавони гарон пардохт кунад то аз ин ҳарфҳои гуфтааш халос шавад. Аммо вақте ки як ҷомеа демократӣ аст, мардумсолорӣ аст, озодии сухан ва озодии баён риоя мешавад, мардум ошкор гап мезанад. Фарзан Финляндия гуфтааст ки ҳо дар мо мушкилӣ ҳастааст, дар мушкилӣ бо полис ҳастааст ва ӯро гирифтан дар зинаи поёнтар қарор доданд. Я дар Тоҷикистон ҳеҷ кас ҷуръат накардааст гӯяд ки мо дар мо камбудӣ дорем. Вақте ки мардум аз камбудӣ намегӯяд, ин нишони чи аст? Нишони тарс аст. Он қадар ин ниҳод, он қадар милиса болои мардум тарс гузоштааст, дигар мардум ба ҳеҷ кас эътибор намедиҳад, ҳатто ба телефон ба касе гуфтан наметавонад ки дар мо чунин мушкилӣ ҳастааст. Милиса вақте ки мехоҳад ба касе айбро гарданаш бор кунад, ӯ аз фишор истифода мебарад, парвандаҳои бо туҳмат боз мекунад. Инро ҳамаи мо медонем, мардум медонад. Мардум ҳатто чӣ хеле ки дар боло дар аввали барнома гуфтам, мардум мегӯяд ки корат ба милиса наафтад. Ҳатто мегӯяд ки ҳатто душманама намехоҳам ки кораш ба милиса афтад. Мардум мегӯяд ин гапа. Ин гап гапи, мисол, ягон созмон нест, гапи халқ анамин аст. Аммо он созмон вақте ки назарсанҷӣ мегирад, вақте ки телефон мекунад ё ки мепурсад аз касе, ҳеҷ нафар омода нест аст, ки дардашро гӯяд, воқеиятро гӯяд. Бародар Фарҳод, ҳоло мехоҳам аз шумо пурсам, ки пурсон шавам, ки сабаби асосии ин ки мардум эътимод нисбат ба милисаро аз, яъне умуман милиса эътимодро гум кардааст, эътимоди мардумро. Дар замони Шӯравӣ, чӣ хеле ки мо мебинему дидем, ҳамин эътимод камтар вуҷуд дошт, агарчи ҳамон вақтам фосодзодагӣ буд, порахӯрӣ буд. Ҳамун ГАИ, ҳамун ГАИам корманди милиса аст, ҳамун ГАИро бо порахӯрӣ гунаҳкор мекунанд, ҳамун муфаттишро бо порахӯрӣ гунаҳкор мекунанд, аммо каме эътимод буд ва ҳоло ҳамун эътимод куллан аз байн рафтааст. Сабаб дар чист аст? Марҳамат, Фарҳод. Якум дар ҳамин аст, ки онҳо болои мардум туҳмат мекунанд, фишор меоранд мардумро. Ҳар он касе кораш ғалате, ба милиса кори онҳоро пора гирифта, ки маблағ гирифта буд, мекунанд ё намекунанд бепул. Хоб, аслаш парвандаҳои беасос дар нисбати ҳар шахс, шаҳрванди Тоҷикистон ё хешу наздикаш, ба парванда бо туҳмат зиндон кардаанд. Худи ниҳоди милиса, ки зиёда аз 31 ваколат дар дасти ӯ додааст, яке аз ҳама ваколати васеъ дар байни кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар ба милиса дода шудааст, вале барои чӣ аз ҳамин эътимодро аз даст додааст? Ба ҳамин хотир гуфтем, ки хеле мо қайд карда гузаштем. Якум ҳамин аст, ки фасодзодагӣ дар байни кормандони милиса. Дуюм, ба хотири он ки парвандаҳои беасос дар нисбати мардум мекушоянд. Сеюм, бо туҳмат мардумро вай мекунанд, бор мекунанд. Агар ба шарте ки хоҳӣ нахоҳӣ, мо чанд маротиба дидем, ки даҳҳо шоҳиди он ҳастем, ки бо туҳмат мардумро зиндон карданд. Алалхусус мо, ман ҳамин дирӯз модари ман ахирон бор дар 2 сол, дар 2 сол се маротиба шид, парвандаи ғайриқонунӣ дар нисбати модари ман мекушоянд, ки дирӯз ахирон суд шуд. Ахирон рӯз баъди якуним сол муфаттиш гирифта, парванда шудагия. Барои чӣ мегӯм парванда шуда? Асос чия? Ман ба муфаттиш занг мезанам, мегӯм: «Асос чия парванда шудагии худа?» Ина мақсад нами худа ман ба парвандаи ки ҳамон шинос ки равонаш кардам, коғази фикри айбошавия, чӣ гуна мегӯм, ҳамин ба кадом асос ҳамин парванда шудагӣ? Мега, ки мара фармоиш шудам аз боло. Яъне ин ниҳод маълум мешавад, ки на дар доираи салоҳият, дар доираи қонун, балки дар доираи фармоиши, яъне ки гурӯҳе шахс амал мекунад. Хоб, барои ҳамин ман дар ҳамин бовар ҳастам, ки 97 фоизи мардум дар Тоҷикистон ба ниҳоди милиса бовар надоранд. Вале ки чӣ хеле шумо гуфта гузаштед, аз тарсе оне ки боз ягон балоеро ба сари онҳо наёранд, яъне ки бар ҳамон касе ки пурсад, мега, ки мо аз милиса розием. Яъне ки ин дар хуни пӯсти мардуми мо ҳамин тамаллуқкорӣ, ҳамин дурӯягӣ, яъне ки ҷой гирифта дар хуну пӯсташ. Вагарна ман шахсан дар чеҳраи милиса дар ҳамин 3-4 соли ахир ҳамин як шахси, гуфтам ман дар аввал, ки манфуртарин шахс, як шахси ҷинояткор, як шахси бандитро мебинам, на ин ки як шахси ҳомии ҳуқуқ ва пуштубони мардум ва ҳимоятгари манфиатҳои давлату миллатро ман дидам ва намебинам. Ҳамин сабабаш ҳамин фасодзодагӣ, чӣ дар бораи мо гузаштем, туҳмат, фишор, таҳдид, дурӯғ. Боз сабаби дигар ин аст, ки як ин мо дар даври Шӯравӣ ба хотир дорем, дар се чор ҷамоат як милиса буд. Умуман ҳамаи ҳамин ҷамоатҳоро, яъне ки ҳамин мисол 15-20 ҳазор, 30 ҳазор аҳолиро идора мекард, ягон мушкилӣ набуд. А ҳозири айни замон дигар мушкилии асосӣ ин аст, ки дар развод милисиҳо мегӯяд, ки саҳар ҳамин рӯз бояд ту як протокол як каса кунӣ биёрӣ. Ҳар як каса вазифадор мекунад. Вазифаи асосии ту ин аст, ки имрӯз як протокол карда биёрӣ, яъне ки ягон результат биёрӣ, мегӯям ба шихшон. Ба ӯ меравад, маҷбур мешавад, ки ягон нафара туҳмат кунад ё ягон коре кунад, ки ягон результат гирифта ба ҳамон сардорша биёрад. А дар даври Шӯравӣ баръакс буда, баръакс буд. Касе ки агар дар кадом нозире ки дар участкааш агар ҷиноят содир намешид, моҳе беҳтарин ҳамон шахс, ҳамон нафар ҳисоб мешид, ягон грамота, ягон чи тақдим мекарданд. Вале имрӯз баръакс аст. Аксари ҷиноятҳоро худи милисиҳо ташкил мекунанд. Ман даҳҳо, садҳо шоҳид ҳастам. Масалан, кормандони ҳифзи ҳуқуқ имрӯз ташкил мекунанд, Афғонистон нега наркотика бигзаронед, афғонора ташкил мекунанд, маблағ гузорӣ мекунанд, маблағ равон мекунанд. Ин кор худ ҷиноят, бояд ин корро бояд пешгирӣ кунӣ. Ино баръакс, худшон харидорӣ мекунанд, баъд ҳам бечораро меқапанд ва мегӯяд, баъд нишон медиҳанд: мо 100 кило қапидем, 200 кило қапидем. Ҳамаи ҳамин корҳо худшон ташкил мекунанд, ҷиноятҳоро худш ташкил мекунанд, ки ин ҳама хилофи қонунҳои ҳам Тоҷикистон, ҳам хилофи қонунҳои байналмилалӣ аст. Ман шоҳиди даҳҳо, садҳо ҳастам ҳамин чизҳоро дар дорам. Аксари ҷиноятҳоро худи кормандони ҳифзи ҳуқуқ, аз ҷумла милисиҳо, ташкил мекунанд. Саломат бошед. Меравем, дур намеравем. Ина бинед, ки чанде гузашта, чанд вақт гузашта дар шаҳри Истаравшан як ҳодиса рӯй дод. Дар тамоми расонаҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ он нашр ва паҳн гашт. Яъне се нафар ходими милиса, се нафар корманди милиса хостанд ба як духтаре, ки 15-сола, дастдарозӣ кунанд. Ин воқеият аст, ки ҳодисае, ки ҳоло гуфти гапо, ки ҳоли ҷои тараш хушк нашудааст. Се милиса хостанд ба як духтаре, ки 15-сола, дастдарозӣ кунанд. Мардуми деҳа хабардор шуд дар Истаравшан. Мардуми деҳаи Лакат омадан, милиса духтаракро аз дасти милиса халос карданд. Ва дар натиҷа чӣ шуд? Дар натиҷа ҳам мақомоти давлатӣ, яъне раёсати шаҳр, ҳам прокуратура, яъне низоме, ки қонун, риояи қонунро назорат мекунад, ҳама каса тарафдори милиса шуданд. Ва дар охир суд, додгоҳ қарор баровард. Қарор чунин шуд, ки ҳамон се нафар милиса гӯё ҷабрдида шуданд ва он афроде, ки ин духтаре, ки 15-соларо аз дасти милиса халос карданд, онҳо гунаҳкор шуданд ва ҳукм гирифтанд. Ин воқеияти милисияи тоҷик аст. Ҳоло он созмонҳои байналмилалӣ ё дигар созмоне, ки мехоҳад Тоҷикистонро, милисияи Тоҷикистонро аз нигоҳи эътимоднок будан дар раддаи аввал монад, мо мардум ба чашму гӯши худ мебинем, ки милиса бо чӣ кор машғул аст. Ҳамин се нафар милиса, ҳамин чеҳраи ҳамин милиса аст, тамоми милисияи тоҷик аст. Ҳоло ман инҷо ин як ҳодисаро гуфтам. Ҳоло аз таърихи саргузашти худам камтар нақл мекунам. Як замон, хато накунам, соли 2015 буд, бо кори ба мара додгоҳ бо туҳмат ба чанд шабонарӯз дохили КПЗ, яъне милисахона, маҳкам карданд. Дар дохили милисахона мара дар он КПЗ, зиндони милисахона, маҳкам карданд. Ман аз дар зиндон дар бораи қонун гап мезадам. Як муовини сардори милиса буд бо фамилияи Абдуллоев. Ман аз талаботи сарқонун гап мезадам. Ӯ мегуфт: «Барои ман сарқонун ин Раҳмонов аст». Мо дар гузашта, чанд рӯз пеш, дар бораи сарқонун ҷашн гирифтем. Яъне он нафар, я нафаре, ки муовини сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ аст, мегуфт: «Сарқонун барои ман Раҳмонов аст». Яъне милиса, милисаи тоҷик ҳомии мардум нест, ҳомии сарқонун нест. Милиса ҳомии Раҳмонов ва хонавода ва низоми ӯст. Ин милиса, сардорони милиса ҳеҷ вақт намехоҳанд, ки ҳаққи мардумро ҳимоят кунанд. Барои чӣ? Ҳаққи мардумро кӣ поймол мекунад? Мақомдорон поймол мекунанд. Ва ин милисаҳо мақомдоронро ҳимоя мекунанд, на мардумро. Ва ин се милисае, ки дар Истаравшан ҳамчун ҷабрдида Дар додгоҳ қарор доштанду ӯ мардумро паси зиндон бурдан, ин нишони ҳамон аст, ки мақомдорон низ милисаро ҳамчун одами худӣ, як системае, ки барои дифои худашон хизмат мекунад, қабул карданд. Мардум алоҳида шудааст, ниҳоди милиса бо тамоми низом, амният, прокуратура, ҳукумат ҳама алоҳида шуданд. Ин як. Дуюм, ҳоло ман инҷо акои Фарҳодам гуфтам, Муҳаммад Раҷабам гуфтам, ки на ҳама милисаҳо 100% як хел аст. Ин воқеият чунин аст. Вақте ки дар зиндон будам, сардори милиса супорид, ки ба ҳамин нафар, яъне ба ман, дар як шабонарӯз як стакан об ва як бурида нон дода шавад, на бисёр. Яъне хостам бо таври гуруснагӣ фишор оварам болоям. Фаҳмидед? Ин як ҳукме, ки ҳукми аму сардор, яъне ғайриқонунӣ, ҷиноят ва ҷинояти байналмилалӣ аст. Акнун баъд аз як рӯз, 2 рӯз, ки чунин ҳолат идома кард, баъзе аз милисаҳо шабона соат 12, баъд аз 12 нисфи шаб дарро мекушоданд ё аз ҳамун форточкае, ки дари зиндон дорад, ош медоданд ё таом медоданд, ки ира тез тез хӯр, касе набинад. Яъне милисаҳое буданд, ки нафрат ба ҳамун роҳбаронашон, амалҳои онҳо доранд. Ин хел милиса мо дорем, шукри Худо. Ин хел милисае, ки воқеият ҷонибдори адолат аст, ҳаст. Танҳо онҳоро нафарҳои роҳбарӣ мекунад ва он роҳбаронро ки таъин мекунад? Раҳмонов таъин мекунад ва он роҳбарон барои нафси худ, барои манфиати режим хизмат мекунанд. Ин буд саргузаште, ки ман камтар мехостам гӯям. Ҳоло инҷо акои Фарҳод, шумо як нафаре ҳастед, ки дар ин сатҳ донишатон хуб аст. Аз нуқтаи назари шумо, дар оянда ҳукумате, ки оянда сари қудрат мебиёяд, чӣ бояд кунад, то ҳамин фасод аз милиса бардошта шавад? Чӣ бояд кунад милиса ва мардум ба ҳам ғамхор бошанд, бо эътимод бошанд? Марҳамат. Акои Фарҳод, садома шунидед савола? Муҳаммад Раҷаб, шумо ҷавоб доред? Акои Фарҳод, ба фикрам, мушкили интернет дорам. Мушкили интернет дорам. Мушкили интернет дорам. Садои ман ҳаст. Мушкили интернет дорам. Садои ман ҳаст. Садои ман ҳаст. Яъне ҳукумати оянда бояд чӣ кор кунад? Ягона коре, ки ҳукумати оянда мекунад, ин барпо кардани адолати судӣ, адолати сиёсӣ, адолати иқтисодӣ, адолати фарҳангӣ ва инам яъне ислоҳот дар амнияту дохила ё ки дар кормандони ҳифзи ҳуқуқ, зимни ҳамон адолатҳои асосӣ, ки масалан адолати сиёсӣ ё ки адолати ҳуқуқӣ, озодӣ, масалан адолати иқтисодӣ ҳаст, зимни ҳамон мешавад. Ва албатта қадами аввал он ҷинояткороне, ки ҳоло шумо ҳам фармудед, бародар Фарҳодам, ва ман боварӣ дорам, ки дар оппозитсияи тоҷик, дар мухолифини тоҷик ҳам ба ҳамин фикру андеша ҳастанд, ки ҳоло ҳам дар дохили кормандони амнияту дохила ё ки кормандони ҳифзи ҳуқуқ инсонҳои бо имон, инсонҳои бо виҷдон ҳастанд, ки ҳамин вазъияте, ки як фосилаи байни миллати тоҷику режим ё ки байни ҳамин структураҳои қудратӣ, ниҳодҳои қудратию байни мардум ҳаст, яъне нороҳат ҳастанд аз ҳамин зулму систам, аз ҳамин вазъияте, ки 10 сол, 20 сол, 30 сол шуд пешаш ҳукмфармо ҳаст дар Тоҷикистон, норозӣ ҳастанд, валекин илоҷе надоранд. Ягона роҳ боз бармегардад ба ҳамин тағйири режим, тағйири яъне судияҳо, тағйири вазорату сафоратҳо ва барпо кардани адолати сиёсӣ, иқтисодӣ ва судию иҷтимоӣ, ки ин адолатҳо яки ин баробариҳо ёки ин чизҳо дар зимни ҳамин адолатҳои яъне бармегардад. Барои чӣ масалан дар кишварҳои пешрафта мардум полисро, милисаро, кормандони ҳифзи ҳуқуқро ҳамчун масдари ҳуқуқ, масдари дифоъ, масдари яъне ба боварии комил муроҷиат мекунад ба полис ё ки ба Кормандони ҳифзи ҳуқуқ, фарқ надорад, кадом структурае бошад, ки ҳамин одам, ҳамин нафар ба пули моли ман, ба чии ман, ба пули моли ҳукумат кор мекунад барои ҳифзи ҳуқуқи ман, барои дифоъ аз ҳуқуқи ман, барои ҳимоят аз ҳуқуқи ман. На ин ки ҳамин полис, яъне дар кишварҳои пешрафта, чи дар Аврупо, чи дар Амрико, яъне шоҳид ҳастем, мебинем, яъне ки аксарият мардум бовар дорад. Агар инҳоро, масалан, гӯем, ки агар ҳамун созмоне, ки радабандии Тоҷикистонро ҷои аввал мондааст, масалан, полиси Амрико ё полиси кишварҳои амрикоӣ, кишварҳои аврупоиро дар радаи аввал мегузошт, ҳеҷ кас эътироз надошт, чунки воқеан, қавлан ва феълан, дар ҳақиқат, яъне мардум ба полис ё ки мардум ба ҳамин ниҳод, ниҳоди ҳифзи ҳуқуқ бовар дорад. Валекин дар Тоҷикистон, на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар Осиёи Марказӣ, дар кишварҳои пасошӯравӣ, чуноне ки бародар Фарҳод Худоёров фармуданд, як дар чеҳраи пулис, дар чеҳраи милиса як аждаҳор, як ғул, як нафаре, ки бисёр ҳамин нафрат доранд. Ба гарчанде ки ба забон гӯянд, ки мо хуб, мо проблема надорем, инсон, пулисо одамои хуб ҳастанд, валекин яъне дилу забонашон, яъне забони ҳолашон мегӯяд, ки ман ҳазор бор безор ҳастам аз ҳамин милиса, аз ҳамин полисе, ки нақзи ҳуқуқи мана нақз мекунад, ҳуқуқи мана медуздад, пулу моли мана медуздад, парвандахариву парвандафурӯшӣ мекунад. Ё ки мисли ки ҳамин қазия, ки шумо арз кардем, дар ноҳияи дар Истаравшан таҷовуз кардан як духтари 15-солара. Дар ҳамин хел қисса дар ноҳияи Панҷакент ҳам, агар ёдтон бошад, кормандои пулис ба як духтарак гаппартоӣ карданд ва расонаӣ шуда буд, дар сайти, дар ҳамин расонаҳо навишта шуда буд, ки кормандони ҳифзи ҳуқуқ гап мепартофтиянд ва ҳатто ҳамон аксу сурату чиашам дар сомонаи Паймон, Паём забту нашр шуда буд. Ягона роҳ ин тағйири низом аст, тағйири режим ҳаст ва баъд аз он ин тағйиротҳо дар вазоратҳову сафоратҳо ба мурури замон, ба мурури вақт барпо мешавад ва адолат барпо мешавад. Саломат бошед. Бародар Фарҳод, садои моро мешунавед? Бале, мешунавам. Ҳоло коршиносон бар он назар ҳастанд, ки сабаби асосии ба фасод, ба чунин фасод ғӯта задани ҳамин як ниҳоде, ки бояд зидди фасод мубориза барад, яъне Вазорати корҳои дохила ва умуман милисияи тоҷик, ин худ дар як ҳолати бисёр риқатбор қарор доштани худи ҳамун нафар, яъне ҳамун милиса аст, корманди ҳамин сохтор, яъне маоши кам, аз ҷиҳати иҷтимоиёт хеле як ҳимоя нашуданаш ва бар ҳамун надоштани як ҳуқуқ ё ки ҳамон ҳимоя аз ҷониби худи ҳукумат, ки агар қонунро риоя кунад ва талаботи қонунро болои мардум ҷорӣ кунад, як шояд ба як мансабдори дигар ин кораш, амалаш маъқул нашавад. Ва вақте ки мансабдор болои ин милиса фишор овард, ҳеҷ нафаре аз он нафар, ҳоло ин гап дар бораи як нафар милитсионер меравад, ҳеҷ кас, ҳеҷ ниҳод аз он милиса ҳимоя намекунад. Яъне милиса дар пеши як мансабдор оҷиз аст. Яъне аз як ҷиҳат маошаш кам аст ва маҷбур аст барои рӯзгузаронӣ ва нигоҳ доштани оилаи худ. Ӯ ҳам мисли кулли дигар мардум падару модар дорад, зану фарзанд дорад, хонаву дар дорад. Барои онҳоро таъмин кардан маошаш намерасад ва маҷбур аст даст ба фасод занад. Ин як. Дуввумаш, вақте ки мехоҳад масъулияташро иҷро кунад, яъне як ноҳақиро бинаду дар он даст ба кор шавад, во мехӯрад бар муқобили як мансабдор ва дар ин ҳолат милиса бечора мемонад дар назди мансабдор. Назари шумо, чӣ кор бояд кард, ки ҳамин милиса, ҳам ҳуқуқи худи милиса ҳимоя шавад ва ҳам фасод дар милиса гум шавад? Саломат бошед. Ба назари банда, аввал ин ки Тоҷикистон бо 50 ё 60 ҳазор корманди ҳифзи ҳуқуқ ниёз надорад. Яъне ки ҳамин 50-60 ҳазора иҷода мумкин 70 ҳаст, ба ин гуна милиса, ба ин шумора милиса ниёз надорад. Яъне шумораи ду адад баробар кам кунад ва маоши Кормандони милисияра аз ҳисоби маоше, ки мегирифтанд, аз ҳисоби инҳо боло барад ва ҳуқуқу озодиҳу кафолатҳое, ки ба онҳо қонун дар бораи милисия аст, пурра ки амалӣ кунад, аз ниҳоди боло, яъне ки аз Вазорати корҳои дохилӣ ё умуман аз куҷое ки идора мешавад. Он гоҳ роҳи ҳал ҳамин аст. Ва ҳар касе, ки даст ба фасод мезанад, вақте ки хеле шумо гуфтед, зиндагиш намерасад, маоши кормандон кам аст, воқеан чунин ҳаст, вале болои ҳамаи ҳамин маош кам будан ба инҳо, яъне воля дода шудааст, ба русӣ бигӯем воля, яъне ки ба инҳо имтиёз дода шудааст, ки ҳар коре ки мекунӣ, бояд ба даст нағалтӣ, зиндагита бар ба даст нағалтӣ. Хулоса, баъд инҳо меоянд, сар мекунанд. Барои ин ки ман даҳҳо маротиба шоҳид будам, бо ариза, бо факт, бо далел пешниҳод кардагӣ ҳастам ҳамин ҷинояткор будани ҳамин кормандони милисияро. Ҳатто онҳоро аз вазифа нагирифтанд, баръакс, аз як ҷо ба як ҷо дигар перевод кардан рафтанд. Ва ҳамин ҳаст, ки яъне ки аз таҳт то боло ислоҳоте, ки имрӯз дар соҳаи милисия гузарондан, хеле шумо гуфтед, чандин миллион сомонӣ масраф кардан, яке ин ҳамаш ягон ислоҳот гузаронагӣ нестанд, фақат ба ҳамон манфиати вазирону ҳамон кормандони баландпояи Вазорати корҳои дохилӣ рафтагӣ аст ин маблағ. Ягон ислоҳот гузаронагӣ нестанд. Бояд сафи кормандони милисияра кам кунанд ва ҳамон шахсое, ки воқеан салоҳият, ки ҳамон таланти милисияро доранд, онҳо дар вазифа монанд. Ва онҳое ки, ман боварии комил дорам, ки аз 100 фисади милиса 90 фоизш, 90 фоизи онҳоро агар мо экзамен бигирем, имтиҳон бигирем, аз имтиҳон намегзаранд, ки аз дар бораи конститутсия фаҳмиш, дар бораи конститутсия надоранд, 90 фоизш дар бораи қонунҳоро намедонанд, ҳамон куркурона рафтор мекунанд ва чӣ амре ки аз боло шавад, ҳамон корро иҷро мекунанд. Ва имрӯз ба ҳамон хотир мардуми тоҷик умуман ба милиса як бовар надоранд. Ва фақат ҳамин роҳҳое, ки мо номбар кардем, ба ҳамин роҳҳо мешавад, ки вазъро тағйир диҳанд. Ва дигар ин ки бояд вазири корҳои дохилӣ дар 5 сол иваз шавад, вале мутаассифона 10 сол шид дар вазорат шиштагия. Дар вазорат вақте инсон, ҳар инсоне, ки дар як вазифа бисёр мешинад, кор мекунад, дигар ҳамон қобилияти даркро надорад, ки ҳамин сохтор, ҳамон вазоратро идора кунад. Хуб мешавад, ки вазири корҳои дохилӣ ба истеъфо равад, ё нафари нав монад, ки боз бо нерӯи нав, бо қувваи нав корро идома бидиҳад. Ман фикр мекунам, ки агар имрӯз мо дар бораи низом гап мезанем, низом ино ба хубӣ навай намекунанд, яъне ки ба хубӣ аз даст додани нестанд, вале худшон ҳамон дар 5 сол як маротиба ҳамин вазирро иваз кунед. Аз соли 2010 ин ҷониб вазири корҳои дохилӣ иваз нашидай ва ин ҳам яке аз сабабҳои ҳамин идора нашудани кормандони ҳифзи ҳуқуқ, яъне кормандони милиса шуда метавонад. Саломат бошед. Бисёр обод бошед. Ҳоло инҷо дар бораи ислоҳот гуфтед. Яке аз созмонҳое, ки дар ислоҳоти милисияи тоҷик саҳмгузор буд, ин ОБСЕ аст. Ва ОБСЕ баъд аз ҳамин қадар, яъне Созмони амният ҳамкории Аврупо, ин созмон баъд аз ин қадар маблағгузорӣ ба ҳамин ислоҳоти милисияи тоҷик охир ба ҳамин натиҷа расид, ки дигар ин ниҳод ислоҳпазир нест. Ва ба фикри ман, ки аз рӯи маълумотҳо, яъне ҳамн маблағгузории худашро ба кам кардааст, яъне барои ислоҳоти милисияи тоҷик маблағгузориашро кам кардааст. Сабабаш ки дигар ин маблағҳое, ки ба Тоҷикистон равон мешавад барои ислоҳот, инҳо нест мешаванд. Фасод сари ин маблаға мехӯрад. А милиса ниҳод гирем, агар дар умум ҳеҷ ба ислоҳот намерасад. Ма ҳамин милисае, ки дар як деҳот кор мекунад, як участковой гуфтем, нозири минтақавӣ, барои ӯ ягон навигарӣ, ягон сабукӣ намеорад ин ислоҳотҳо. Чаро? Чунки ӯро ба ҳоли худаш гузоштанд, ӯра дигар ҳеҷ кас кордор нест. Ӯ чӣ хел ки ҳоло ҳамин ҷо гуфтед, имтиёзҳоро ҳам доданд, ки ҳар коре мекунӣ, худат кун, кабинетатро ҳам худат таъмир мекунӣ, мошинатро ҳам худат пайдо мекунӣ, сӯзишвориятро ҳам худат мерезӣ, шиками худатро ҳам худат сер мекунӣ. Хулас, тамоми ҳамин як масъулияти вазоратро ба гардани худаш партофтанд дар ҳамон минтақа. Ва ӯ чӣ кор кунад? Чӣ кор кунад? Ӯ аз ҳар як корафтода ё маблағ мекунад, ё ташкил мекунад, ки як кас ба ӯ корафтода шаваду аз ӯ маблағеро пайдо кунаду ҳамин идораашро таъмир кунад. Як сол ман ҳамин дар Зафаробод камкам устогӣ мекардам. Рафтам, мара хабар доданд, ки тамоми устоҳои Зафарободро фарёд дорам ба милисахона. Рафтем, маро гуфтанд, ки ҳамин ҷоро, фалон ҷоро кафел задан дар кор. Хулас, ҳамон ҷоро чанд вақт кор кардам. Ҳамон дар милисахонаи Зафаробод ман устогиам кардагиам, таъмир кардам. Ба роҳбари сардори милиса, ҳамон вақт ҳоло фамилияш дар хотирам нест, соҳибкоронро даъват мекард, мегуфт, ки ту барои ин фалон чизро мехарӣ, ту ин кабинетро ремонт мекунӣ, ту ин краскаро мебарӣ. Хулас, ҳамин хел тақсим мекард. Ва барои кабинети худаш як люстра, ҳамун чароғ мегӯем, чӣ мегӯем, барои ороиш, чароғи ороишӣ, люстра, люстрара ба як соҳибкори дигарро гуфт, ки ҳамин люстраро меорӣ. Ӯ соҳибкорам овард, устаҳо часпондан. Баъд аз чанд вақт ин милисаро, ин сардори милисаро гирифтан, аз Зафаробод ба дигар ноҳия равон кардан. Вақти рафтанаш ин сардор чӣ кор кард? Ҳамун люстраро канда ҳамроҳаш бурд. Хоб, ҳатто худи милисаҳо дар ҳайрат монданд аз ин кори сардорашон. Мефаҳмед? Ё фаразан дар кӯча ГАИ манъ мекунад, мегӯяд, ки додар, ту такси ҳам куҷо мерӣ? Хуҷанд мерӣ, мани ду сумка, мани ду пакет хӯрокворию қанду қурсу дигар чиз, ҳа мери шаҳри Чкалози Бӯстон, фалон адрес. Як нафар мебурад, дасти ҳамон мети мебарам, мебинам, ки сардори милиса аст. Яъне аз таҷриба, яъне онҳоро ҳам вазоратро, умуман милисияи тоҷикро чунон ба ҳол гирифтор карданд, ки яъне маҷбур аст худаш худашро таъмин кунад. Аз натиҷаи беаҳамиятии вазирон, беаҳамиятии ҳукумат, набудани ислоҳот ва фасод. Фасод дар сатҳи боло аст, бисёр бузург, ва дар сатҳи поёнам ин ҷорӣ шудааст. Ва он маблағе, ки сатҳи поён меканад аз мардум, ин маблағ оҳиста оҳиста, оҳиста оҳиста мерад ба боло. Чӣ хел коли ако Фарҳод гуфтанд, доля бастанд. Ҳамин он маблағе, ки дар поён канда мешавад, ҳамон як корманди нозири роҳ фарзанд як маблағро меканад, ҳамон 5 сомон канад, 1 сомонаш ба ҳамон вазир мерасад дар натиҷа. Ва ин милисияи мо аст. Дӯстон, бародарон, хеле хурсандам, ки имрӯз мо бо ҳамроҳи шумо суҳбат кардем ва хеле ҳарфҳои шуморо шунидам. Агар ягон ҳарфи гуфтанӣ дошта будиду гуфта натавонистед, метавонед ҳозир гап занед. Мо ба аз ҳамаи тамошобинон ҳам дар ин ҷо хоҳиш мекунам, ки обуна шудан ба ин каналро фаромӯш накунед. Барномаҳои мо ҳар ҳафта рӯзи шанбе соати 6 бо вақти Олмон ва соати 10 бо вақти Тоҷикистон дар эфири мустақим ба роҳ монда мешавад ва баъдан онро метавонед дар канали Ютуб, дар канали Паймон Лайв тамошо низ кунед. Ва умедворам, ки ҳамагӣ зидди фасод, барои беҳтар кардани зиндагии худ саъю кӯшишамонро хоҳем кард ва мо он коре, ки аз дасти мо ҳоло омад, карда истодем. Бародар Фарҳод, бародар Муҳаммадраҷаб, агар ҳарфе гуфтанӣ доштед, марҳамат. Саломат бошед. Ҳарфи гуфтанӣ дар бораи ин ниҳод зиёд аст, вале вақт танг аст. Умедворем, ки ҳамин камбуди имрӯз ҳаст дар соҳаи милиса бартараф мешаванд ва ҳар он чизе, ки мо ҳарфи дили мардумро гуфтагием. Ман бовар дорам, ки ҳарчанд аксари бародарон, ки дар Вазорати корҳои дохилӣ ифои вазифа кор мекунанд. Худ, яъне ки вазифаи худро як вазифаи муқаддас, таъмини амнияту тартиботи ҷамъиятӣ дар ҷумҳурӣ худро, яъне ки обрӯ, эътибори худро, ки ба сӯзан ҷамъ мекунанд, бояд ҳамин обрӯи худро аз даст надиҳанд, аз ҳамин корҳои туҳмату буҳтону ҳар корҳои ғайриқонунӣ даст бикашанд. Ва ниҳоде ки мардум имрӯз чӣ хеле ки бовариро аз даст додаанд аз мардум, дубора боварии худро ба даст биёранд. Умед дорем, ки аз гапҳои мо хеле касе ки агар малолам шавад аз онҳо, мо, ман ягон чӣ надорам, тарсам надорам, вале умед дорем, ки гапи ҳақро бояд қабул кунанд. Ҳамин чизе ки ҳаст, воқеият аст. Мо аз 101% гуфтагием. Ҳоло саломат бошед. Саломат бошед, бародар Фарҳод, беҳтарин. Худованд нигаҳбонатон бошад. Муҳаммад Раҷаб, шумо. Муҳаммад Раҷаб, шумо. Саломат бошед, бародар Фарҳодҷон ва бародар акай, бародар Салимҷон. Вале мо, рости гап, и нигарониҳои мо, ин танқиду иродаҳои мо ба хотири дилсӯзӣ ба ватану миллата мо ҳаст, ба давлат ҳаст. Ягон хусумати шахсӣ надорем, лекин вақте як созмони хориҷӣ ин гуна баҳодиҳӣ медиҳад, албатта, мо ҳамчун мухолифини тоҷик норозӣ ҳастем аз ин хел баҳодиҳӣ, ҳамчун соҳибони зиндониҳо, ҳамчун муҳоҷирони сиёсӣ ё муҳоҷирони меҳнатӣ, ки аз дасти ҳамин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пошон ба зиндон расид ё ки, масалан, парвандаҳо боз карданд, ё ки, масалан, маҷбур шуданд ба ҳиҷрат пой гузоранд, мо, яъне, розӣ нестем. Ва ин баҳодиҳӣ ё ки раддабандӣ ғайримунсифона ва ғайриодилона ҳаст. Ва албатта, ин нигарониҳои мо ё ки ин танқиду иродаҳои мо хуб аст, валекин агар ин режимро, агар ин режиме ки дар Тоҷикистон ҳукмфармо ҳаст, мисли як аждаҳори ҳафтпояву ҳаштпоя гумон кунем, агар раъсаш, сараш ҳами, масалан, оила бошад, оилаи Раҳмонов бо зану фарзанду бо ҳамон думоду хештаборош бошад, агар мо доиман ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем, ки дар ҳамин решаҳош, дар ҳамин шохачаҳош ислоҳот гузаронем, ки ин албатта аз як ҷои, яъне, душвор ҳаст, маъно надорад, чунки агар мо мехоҳем, ки ислоҳот шавад дар Тоҷикистон дар умум, бояд ки мо ин режимро, ин оиларо аз сари ҳукумат дур кунем ва ин адолати судӣ, адолати сиёсӣ, адолати иҷтимоӣ, адолати иқтисодӣ, адолати низомӣ, ҳама ин адолатҳо майда майда бо ҳам мисли хишт болои хишт барпо мешавад. Ва ин, яъне, то он даме ки ҳамин аждаҳоро барканор накунем, аждаҳоро безарар накунем, агар мо дар тамоми шоху шохчаҳо ё ки фаръҳош ислоҳот кардан ё ки талаби ислоҳотхоҳӣ кардан, ман фикр мекунам, ки фоида надорад ё ки шояд ки пеш аз вақт бошад, ё ки, масалан, чӣ бошад, яъне меҳнати зиёда хоҳад. Агар мо хоҳем, ки дар тамоми ҳамин структураҳо ё ки сафорату вазоратҳо, ниҳодҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон адолат барпо шавад, адолат ба маънои калима, адолат ба ҳарфи калон, боварӣ байни мардум, байни мақомот, фарқ надорад, дар он мақомот кӣ ҳаст, Раҳмонов ҳаст, Кабирӣ ҳаст ё ки дигар ҳаст, дигар ҳаст, ман ҳастам, шумо ҳастед, ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ҳақ дорад, ки дар раиси маҳалла бошад, раиси ноҳия бошад, раиси вилоят бошад, раиси ҷумҳур бошад, ҳаққу ҳуқуқи озод дорад. Валекин ин таҷрибаҳо нишон дод, ки мо дидем, ки ин 30 сол фақат ҳамин режим, ҳамин оила тамоми ҳамин вазифаҳо, масъулиятҳо, вазорату сафоратҳоро монополия карда гирифтагианд, ишғол карда гирифтагианд, ки ҳама озодгӯё дар зиндон ҳастанд, рӯҳониён озодгӯ ё ки зиёиҳо дар зиндон, журналистҳо дар зиндон, блогерҳо дар зиндон, ҳама дар зиндонанд. Як нафаре ки 1% ҳоли Танқид мисли мо шумо мухолифин, танқид он тараф истад, шак шубҳа кардан дар кору фаъолияти мақомоти қудратӣ ин тараф истад, ҳатто насиҳат мекунад баъзешона. Як вақти ҳамин нафарое ки баъзеш дар зиндон ҳастанд ҳозир, як вақти мушовир буданд, як вақти раис буданд, як вақти масалан ба ҳар як наздик буданд, қариб буданд, ҳамонҳоро гирифтанд, аз зиндон андохтанд. Яъне ҳамон нафарое ки ҳамин режима, ҳамин Раҳмонова сари қудрат овардан, аввал ҳамонро инқилоб карду, инқилоби низомӣ карду, ҳамонро аввал зиндон андохт. Ҳоло чӣ расад, ки мо падаромо, устодомо, тамоми дӯстову бародаромо озодгӯ ҳастем, ҳақиқатхоҳ ҳастем, яъне мехоҳем, ки озодӣ бошад, мехоҳем, ки тағйирот бошад аз ҳама, аз ҳамин раиси маҳалла сар карда то раиси давлата тағйироту чӣ бошад. Ташаккури зиёд барои ин барномаи хуб. Умедвор ҳастам, ки ин барномаҳо давом ёбад. Якҷаҳон ташаккур ба шумо ва бинандагони шумо ва аз фурсати муносиб истифода карда, дӯстову бародарое ки дар ин пахши мустақим моро тамошо доранд, хоҳиш мекунам, ки дастгирӣ кунанд, лайк гузоранд, бинанда зиёд кунанд. Албатта, мо яъне мунтазир ё ки чӣ мегӯяд, аз шумо лайк ё ки подписчик шудану чия гадоӣ намекунем. Мо яъне аз каҷравии рӯзгор, аз ноадолатии рӯзгор дар ватанамон, дар чиямо сабаб шуд, ки мо масалан даст ба гоҳе вақт блогерӣ, вақт сиёсат мекунем, гоҳе вақт ҳамчун яъне фикру назару андешаҳо мегӯем, яъне ба хотире ки тамоми озодӣ, адолат барпо шавад дар Тоҷикистон, дар зиндонҳои Тоҷикистон, дар тамоми ниҳодҳои Тоҷикистон, дар тамоми кӯчаву бозору масҷиду муассисаҳои ҳукуматӣ дар Тоҷикистон. Зинда бошед, саломат бошед. Бошед, бародар Муҳаммад Раҷаб, саломат бошед. Худованд нигаҳбонатон бошад, шуморо ва азизони шуморо дар паноҳ нигоҳ дорад. Бародар Фарҳод, шумо ҳам ба барнома хуш омада будед. Беҳтарин кор, суҳбатҳои хуб гуфтед. Ба ҳар дуи шумо ман ташаккури худ ва дигар тамошобинон ва тими кории моро мерасонам. Ва дар охир чанд гуфтанӣ дорам ба милисаи тоҷик. Дӯстон, бародароне ки ҳоло як либоси низомӣ дар тан кардед, либоси милисаро дар тан кардед ва барои ҳимоя аз ҳуқуқ ва на ҳуқуқҳои инсон ва ҳимоя аз миллат, ҳимоя аз мардуме ки шумо аз бадани ҳамон мардум ҳастед, аҳд кардед, савганд ёд кардед, ҳоло аз шумо хоҳиш мекунам, ба ҳамон аҳду савганди худ содиқ монед, ҳалолкориро ихтиёр кунед, барои мардум, барои миллати худ хизмат кунед, на барои чанд раису чанд мансабдоре ки муваққатиянд. Ба падару модари худ, ба атрофиёни худ, ба маҳаллаи худ, ба мардуму миллати худ, ки аз танаи ҳамон баромадаед, дар маъракаи ҳамонҳо шишта мехезед, дар рӯзҳои хурсандию бадии шумо ҳамонҳо меоянд, ба ҳамонҳо якҷоя бошед, барои мардум хизмат кунед, на барои низом. Мардум ин мардум аст, ки соҳиби ин кишвар аст. Ин мардум аст, ки аз ҳисобаш барои шумо маош метиҳад. Маоше ки шумо мехӯред, аз киссаи ҳамун деҳқон аст, аз киссаи ҳамун муаллим аст, аз киссаи ҳамун соҳибкор аст, ки бозор меравед, аз ӯ ҳақ мегиред, ғайр аз оне ки ӯ андоз месупораду маоши шуморо таъмин мекунад. Ман намегӯям, ки ҳамаи шумо бад ҳастеду каҷрав. На, байни шумо ҳалолкоронам ҳастанд, инсонҳое ҳастанд, ки боимонанд, бо тақвоянд, аз қонун ҳимоя мекунанд. Ман ҳамонҳоро бо ин ид табрик мегӯям, ҳамон милисаро бо идаш табрик мегӯям, ки ба тамоми ин шароите, ки ба фасод ғӯта задааст, нигоҳ накарда, барои зарра бошад ҳам барои мардумаш хизмат мекунад, барои зарра, як зарра бошад ҳам барои барқарор шудани адолат саъй мекунад. Мо бо шумо эътимод дорем, эътимод ба шумо дорем, ки шумо рӯзе масъулияти худро, масъулияте ки пеши виҷдони худ Ва имони худ гузоштед, иҷро хоҳед кард ва аз ин мардуми мазлум ва ин мардуме, ки зери шиканҷаву зери бори гарону фишори ҳукумату ҳукуматдор қарор гирифтааст, аз ҳаққи ин мардум дифоъ хоҳед кард. Ман ба ин бовар дорам, бовар дорам, ки рӯзе шумо, афроде ки либоси милисаро ба тан кардаед, аз атрофи худ нафарҳое, ки барои ғаризаҳои шахсии худ, барои ҷамъ кардани молу дунё, барои гирифтани фасод ин либосро ба тан кардан, аз сафи худ дур мекунед ва ин ниҳодро воқеан ба ниҳоде табдил медиҳед, ки кораш, масъулияташ, ҳадафаш барои хизмат ба мардум бошад, хизмат ба миллати худ бошад. Боқӣ Худованд нигаҳбонатон, дар паноҳи Худо, ба умеди рӯзҳои нек ва бар умеди барқарории адолат ва ба умеде ки рӯзи номи милисаи тоҷик воқеан сазовори номи баланд ва таҳсину ифтихори ҳар яки маву шумо хоҳад бошад. Дар паноҳи Худо бошед.